Она не была гелинкой еще никогда, и в Вул не уезжала из города. Она выглядела раньше как суперзвезда. Салом, бонувони зебо. имрӯз боз як куртаи миллии тоҷикӣ асри 23 кампирона духтем. Ҳамагӣ ду дарз дорад. Дарзи якум аз сари китф бе плечик, сару остин парпар ва дарзи дуюм мана инҷо мешавад ва бо қад манам хел қади дароз. ин тарзи духтани ин курта беҳад осон, мушкилӣ ҳам надорад ва дар навори оянда ман онро ба шумо мефаҳмонам чӣ хел пора карда мешавад. Марҳамат то охираша тамошо кунед ва бо бисёр нозукиёш ҷоҳои нозукиша ман мефаҳмонам.